салому алайкум раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро, дар навори имрӯза камазҳои фурӯшӣ, мошинҳои боркаши фурӯшӣ аз шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бари шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка бичақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. бародарои азиз, канали ма дар Яндекс Нусратулло Проҳай, ина дар ҳамин рӯи экран видеош поли меврояш. чӣ хел бояд шумо скачат кунед, чӣ хел подписатсия кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш, ҳамин видеоро то охир тамошо кунед, бидрои подписатсия кунед, дастгириш кунед. 35 подписчикка намерасад. ҳамира як шумо дастгирӣ кунед, 35 подписчик. иқа бародар ма дорум, ба худо нахӯҳам 35 шумо ҳамиқа дастгирӣ накунед ки мо 35 ташем. худо нигаҳбонту боша. бародари азиз, курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед ва ҳатман бидрои дар ҳамин канали Яндекс Дизайни ман подписатсия кунед. видеоро то охир тамошо кунед. худо нигаҳбонту. грузовик Т-Кинг 4440 соли баромадаш 2010 солаи бародарос қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. грузовой дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтагия 100% хаяке корфармидагия бародарос аст. яъниш корфармидагия ина навай на кӯҳна нормалия ҳам кор мекуна. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами грузовик фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. самосвал зил 130 соли баромадаш 1989 солае қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишориш бензин ба фикрам саларка ё газ. нарша 45000 сомонӣ мега бо гуфтагии савдо карда мешавад. дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. мегирӣ ҳайр мекунӣ. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Мерседес Актрос соли баромадаш 2008 солаи мошин дар Европа то Беларуса овардагишам бародаро бо Тоҷикистон меёраниш. хаяк намедонам чӣ хелай қарор дорад, мега дар шаҳри Хозираш мега қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ба худо нафаҳмидам бародари азиз, бахшиш. нархша 360000 сомонӣ мега бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд ҳами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош қатъӣ занг занед. грузовик Хондаи Портер соли баромадаш 2007 солаи срочно мега фурӯхта мешавад. хонда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. просто намедонам пулиш дар кораи чӣ хеле ки мега срочно мефурӯшмаш. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 55000 сомонӣ мега. соҳибаш дар Москва ҳай. ина номрои ватсапаш. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо ватсап қатъӣ занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. марҳамат. мини комбайн бародаро срочно фурӯхта мешавад. мега ҳама ҷош кор мекуна садай бо савдо мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 12000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ганда мехронӣ ба ин бародаро. бо намедонам хай дига чизорам бихронӣ, иша аниқша намедонам. медонам ки ганда бихрон накай. касоне ки харидор бошед нашуд ами комбайн фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Дайво Лабо соли баромадаш 2008 сол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. балон нав, аккумулятор нав, техпаспорт то январ 2023. нархша 47500 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Лабо дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош мега 100%. ина бародаро, касоне коркунӣ, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи Лабо дастрас кунед. мошинча мега навай. марҳамат занг занед. грузовик Мерседес Бенз Астрос 2541 соли баромадаш 2008 солаи қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошин мега садай, ҳамаш 100%. балони нав дорад, пешу присебшам ҳамаш мега нав тайёрай. нархша 410000 сомонӣ гуфтаист. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. присебшам қаче бародаро. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. манипулятор қарор дорад дар шаҳри Душанбе. техникаҳо наван мега ё дар шаҳри Душанбе, намедонам завод чай чумамтариё бародаро чанд намудай болорустай бойтаришай чанд намуд мефурӯша, чанд намудча дорад. ва фикрам ё поли нав пачкаҳан 400000 сомонӣ кишид. будуне бародаро ки навай. ина худаш гуфтагие ки техникаҳои нав.
нархш 400,000 сомонӣ мегӯяд, бо савдо карда мешавад. Касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. Ина бародаро, мотороли светӣ акломати қатӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. соли баромадаш 2018 солай бо гуфтагие савдо карда мешавад. Айна 1900 сом қарор дорад дар шаҳри Исфара. бештар маълумот ҳамаш ина дар ҳамин рӯи экран навистагие. бародаро чӣ камбудӣ дорад, чӣ надорад, ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагие. касоне ки моторолхар бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Самосвал зил соли баромадаш 1990 солай қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. кузоваш 4 метрай бародар аст. ҳамаш 100% мега. бо бештар маълумот мега ба телефон занг бизан, худам ҳамаша мефаҳмонам. нархша 40,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. 40,000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё зила нашод зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовик Honda Porter соли баромадаш 2003 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% мега. худаш ина гуфтагие бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархшам созай 52,000 сомониш мега, бо гуфтагие ки 52,000 сомонӣ савдо карда мешавад. касоне ки нашод Портер фаҳмидан мехоҳед ё харидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро худтон дастрас кунед. ина бародаро, ин комбайн навай, ин намедонам барои чӣ боша. комбайни эронияй, намедонам ростига барои ин қади ганда мехӯронӣ ё ҷарма мехӯронӣ, анеқша намедонам. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 37,500 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. комбайн. касоне харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат бародарои на пресскнак 86 эронияй, раса 86 эронӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. навай 86,000 сомониш мега. нархша бародаро бо гуфтагие ки 86,000 сомонӣ савдо карда мешавад. ина бародаро пресскнак мегуфте. ина касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин пресскнак фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes Benz Atego соли баромадаш 1999 солай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш мега 100%, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бародаро беҳад нархи соза 190,000 сомонӣ. нархша 190,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик КамАЗ соли баромадаш 1993 солай бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. КамАЗи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат мега, бо 7 тонн нав балон 60%. бародаро бахшиш нафаҳмидам, ҳамита навистагӣ роӣ кардагие. як бор дар шаҳри Душанбе мега, як бор дар шаҳри Ваҳдат. анеқша намедонам. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.